Салом алейкум ҳама бародарон, рафиқон, дӯстон. Хабари нав фаҳмидем ки парикмахоро шаҳр Екатеринбург кор бояд бироям. Баъдан берум омадан бояд дезинфекция дошта бошем. Дезинфекция кунем дустотона баъдан. Ёки перчатки. Маска обязательно. Хабара ба шумо расонданем ки Екатеринбург касоне ки дар хона, дар карантина берум бироям ё набироям. Ман пеш аз оне ки шуморо новост мешавам мефаҳмем, баъд аз новост, пеш аз не, баъд аз новост ман шуморо давр мегӯям ки канали Самбои ТВ Екатеринбурга тамошо кунем. ва ӯ хотири не ки Самбои ТВ Екатеринбург ҳама чиза мо баъд аз ҳама, баъд аз ки ҳамун кору аниқ шуд, баъд мебирорем. ҳамин канали мо да подписатсия кунем, обуна шавем, лайк монем. Ягон чи гап хабари наву кӯнаву тару тоза мешнавем. бароям ка ба ҳамаи шумо бародарон, дӯстон, аҳбоб, ховаро ва ҳама мухлисон гуфтанем ки Екатеринбург баромадан иҷозат 100% маҳкам нест. чизе ки демократия дар чорчӯба мегем, Екатеринбургда иҷозат додагиам вынужден, яъне залул монда боше. Ягон чиза залул монда боше ё ки айховраӣ монда шуда боше, ҳам мусирка дар хонатон меша ҳавая гирифта гаштан гирем. ҷои дар қапантон гирем ки мусирка буде. ё ин ки аптека, магазин, мана продуктови, аксессуар, бытовой техника, детский, карнавал мере. Шумо хона да уже аллакай медонед ки бисёр гизалан шудем, монда шудем. Магазин Самбой биёед. Магазин Самбой рӯ парӯш ҳамҷа фрукти овуши магазина. Ва алайкум ассалом. ин мардуми мо фақат хато мефаҳмад ки бояд мо гуфтан айхона набирой, бояд набирой, 100% набирой. Не. баъд занг мезанад ки ака мора хелимон тамом шуда, ака мора таҷисмон тамом шуда, мегӯяд набироем, штрафмон мекунам. бесабаб нафароне ки дар паркҳо мегарданд, нафароне ки дар центр, дар платинка мегарданд, нафароне ки дар дарини боғ мегарданд, нафароне ки дар пешои дом стадионода мегарданд, фақат гап дар ҳамо дахл дорад ки беҳуда нагардед. шумо дар аптека залол меша, бозор дар кор меша, магазин дар кор меша, зарядиятон усто мастед, чӣ чизе дар кортон меша, марҳамат бирем, беташвиш, проблема нест. проблема асосӣ дар худи шумо аст ки гапа ва алайкум ассалом, гапи нопухтара тезтар мефаҳмем. дирӯз мо гуфтем ки ба ҳама парикмахоро ҳама гӯш куна гуфтам. парикмахоро мақсад ҳама кор бироем. гап дар бораи парикмахоро меравад, сартарош мақсад ҳамонҷа бо нависондагиам поёни видеода описанияда навистем ки ҳамхели губернатор приказ додааст ки бир мақсад ки касе парикмахор бирояд кор кунад, фақат сар паст кунад, мошинака сар паст кунад, тамом. баъдан занг мезананд, иш занг мезананд, уш занг мезананд ки ака додар мақсад мо бироем кор, ҳама мебирояд кор. Не, фақат парикмахоро. шумо кор набироем. шумо метонед вақте ки зиқ шидем, вақте ки уже бадтон зад дар хона, наворҳои моро тамошо кед, мо ҳам дар баъди шумо задаем. чӣ кор кунем? ман ба шумо мегӯям. якум роҳе ки бояд шумо бояд ҳавои тоза бигирем, мусирпартоӣ. дуюм за продукта, сеюм за аксессуар, чорум битовой техника. детский магазин гӯяй. ман ҳамон вақте ки карантин шуд сразу карнавал рафтам, ба ҳамаи шумо расондам. бародарон, дӯстон, марҳамат, мана карнавал кушодагиай гуфтам. бо шумо да ман расондам ки карнавал кушодагиай. детский ҷои детский кушодагиай. касе макдоналдс мерава, макдоналдс кушодагиай. кадоми ашан мерава, продуктои кушодагиай. баъдан боз як баъд аз даҳум қонуни нав омад ки нафарон ки мақсад беҳуда мегарданд, бояд нагарданд, дар шаҳру кӯчаҳо нагарданд. Мебель теперь на сайте 33. бояд нагарданд. ана ин марди мо наметонем дига айхона биромада. Не метонем, ҳамаи шумо айхона биромада метонем. фақат ки беҳудагардӣ накунем. агар шумо беҳудагардӣ кунем, шуморо мекапанд, дар ҳақиқат штраф мекунанд. дар шаҳри Екатеринбург строго штраф мекунанд.
кадоме ки мақсад бесабаб ягон сабаб надорем, шумо дар ягон чи дар кор нестед, шумо хутон аз пеши хутон мақсад мебуроед, барои ҳамқа штраф мекунанд. агар барои шумо ягон чи дар кор шуда аптека, магазин ё ки битавои техника плитаон вайрон шуда, розеткатон сӯхтааст, ягон калонка дар корайтон барои гӯш кардан, ягон ҳамун дору дар кора, ай хона шиштана сартон дар гирифтай, бироин ба аптекара бирен ягон чи бихарен, шумо ягон кас кор надорад. барои ҳама мегӯм ки бародарони азиз, камкам дуроен ҳамин канал моро тамошо кунем. баъзеаш мегӯяд ки мо аллакай бузург шудагем, ай ютуб, ай кино тамошокунӣ, ай программа тамошокунӣ, аям блогерои тоҷик уже аллакай бедор шудем. ягон гап хабари нав нест. дар ҳақиқат дар вақти карантин бисёр одамон наметавонанд ки наворҳои хуб ва хуб кунанд, ягон наворҳои интерес мекунанд. аз он ҷумла мо ҳиҷо рафтан наметавонем. баъдан ҳамин хел хабарора мо кам мерасонем. ина мақсад парикмахр залул буданд, ҳама мардум ина моҳи савон дайдаст, рӯзи душанбера шуда дорем. парикмахрро гуфтем ки бироянд кор кунанд. мақсад приказа мо гуфтемшон, расмонешон, кадоми забони бом русиро грамматически намедонанд, ана ай рӯи қонун қоидааш мақсад мо мефиристонанд, мегӯянд ки бародари нами приказа як бор таҳлил ки чӣ гап аст. бо мо мегирем висусту товуш медем, мебарем дар ютуб, мегӯям ки бародарон ана приказ ҳамин хел аст ки парикмахрро ва дигар магазин мағозаҳо гуфтага, за исключение гуфтага, исключение багайр аз Екатеринбург дигар ҷо шуда мешавад. яки баъди 20 иншолло ҳама ҷо тайин мешавад. границо баъдаи 4 мегӯям, баъдаи 1 мегӯям. вақте ки аниқ мешавад ҳама мебурам, мисол гап хабарам мешунавам, баъд мо дар ютуб мегузорем ки дар ҳақиқат ҳамин дуруста ё не. барои ки дар ютуб ровардан ки патентатонро наспорен, ду моҳ рискавад, патентатонро наспорен, аниқ нестай, саросимаше. мо ҳамаинро гӯш кардем, баъд гуфтем ки ҳамаш дуруғай, патентатонро биспорем. дирӯз дар як эфири дигар медурам, ҳама патент отменил Путин. худо бизанад охир, тоба астағфируллоҳ. рӯта сиёҳ мекунед, патент отменил мешавад, ягер ин қадар одам намеспоред патента. дуруға дар болои экранаш наистад патент отменил, Путин отменил патент наистад, худаш чун чӣ гуфтеста? бо майли ҳама ба ҷое ки ба забони тоҷикӣ мақсад бародаро фаҳмонӣ, калаш дам и қапам худаш тапташа амраи мо бори забони русиро калакалпак медонад, ба забони русӣ гап деста. худованд ҳаматонро ҳидоят кунад. мо ба як чика кор надорем, ки ҳамин гапи дуруға бисёртар ва хубтар, тезтар фаҳм мекунад. мо ҳамин рӯз гуфтанем дем ки бародаро, мавзӯи имрӯзаи мо дар Екатеринбург мекапанд ё намекапанд, чӣ хел фаҳмем? ҳамира мо дар ҳақиқат дирӯз ба мо фиристондан, ҳамо аз сайди Екатеринбург 661 фиристондан ки ина расмо дар ҷойҳое ки тамоман общественӣ места, мегем ҷое ки тамошо аст, парк аст, ана платинка, худи шаҳри мисоли центри Екатеринбург Ленин. кадоме ки беҳуда мегарда, беҳуда кадоме ки мегарда, ҳаморо мехапанд, штраф мекунанд. як бор ду бор қаман штраф мекунанд, сем бора баъд бо дарак вазни баъдаш мекунанд. барои ҳамқа нафароне ки мехоҳанд ягон ҷо бироянд, ягон чиз тамошо кунанд, мақсад пеши мо биёянд, магазин бираванд, аптека бираванд, тамошо, мақсад шумо чӣ корам надошен, як зувачка сериално ё зубнои паста шумо дар кора марҳамат, ашан, карнавал, ашани калон, глобус, мегамарк, магнит, ҳамаш кушодагӣ аст. дар шаҳри Екатеринбург ҳамаш кушодагӣ. бо ман навор кардагӣ мондагим барои шумо ки бародаро инами қаҷоҳо кор кардаистанд. бо ягон пешниҳод дошта бошем, ягон мақсад пешниҳоди шумо бошад, ягон чӣ хоҳед, марҳамат дар комментария нависед, дар номерҳои мо занг занед 98065 пешниҳод кунед. мо кӯшиш мекунем ки хоҳишҳои шуморо ҳаракат кунем, мақсад бифаҳмем дар куҷо чӣ гапа чӣ гап нест, ё ки шумо мехоҳем фаҳмед, карнавала мехоҳем, центра мехоҳем, ё ки платинка плошада куҷоеро мехоҳем, мо рафтавост так я наворбардорӣ мекунем, шумо нишон медиҳем ки бародаро ҳеҷ гап неста. 2 рӯзаи 3 рӯзаи ман эфир мондаистам ки бобинем чӣ хел автобусҳо кор кардаистанд, одамо рафта омадаистанд.
иш медуре ака и чия ака иш чия ака кор надори и барои ҳамун шумо мондагие ки ранги ҳамун занакори дар хона кам бишинед ҳама мега дар хона бишинед дар хона не дар хона шиштам эҳтиёт кардан аз хуба не ки шикамтон гӯшна ташна ахтон касал бемор на зарядчак доре на дигар биён бигардем аптека иҷозатай гӯшт иҷозатай доставка ҳатто дорем аптека равем ина фрукти овуши мардум биромадааст кор биромадааст ки ягон та шумо биен харид ягон сум кор кунад дар ин вақти гуфти гапо дигар ҷойҳо маҳкам бисёртон метарсем ки мекапа штраф мекунанд ҳозир як бародарам биромад гуфт ки агар штрафам кунам мегардам мақсад хонада безор шудам ака мақсад ина бозор живой риба сухофрукт ай тоҷикистон писта бекор монди дар хона писта хӯрда бошӣ аксессуар дар коши зарядак пеш худмон биё мон телефонам дорем аптека дар пушту пеш ҳар душта аптека ҳастай нонбойхона ҳастай гӯштфурӯшҳо ҳастанд кадоми жилане дора кадоми мехоҳад кадоми безор шуда агар бия 1 кило гӯшт бигира ним кило гӯшт бигира барояш жард кунад хонада бишина бихӯра магазин бирава семечка бухара бора дар хона бишина конечно 24 соат дар ютуб 24 соат кино тамошо кунад асаб пайдо мешавад чормағз ҳастай барои асаб фоида дорад чормағзҳои тоҷикистон худоан ҳаматона нигаҳбон бошад ҳаматон ба худо бародаро пеши биромадан лайка фаромӯш накунед касе ки моҳи сараш дайда паримахро иншоалло пага кор мебирем биен саротуно пас кунед худо нигаҳбонтон бошад бахшиш зиёд кадоме ки савол дорам аз ҳамат савол кия ака мо на олимем гуфти гапо на дар рай кор мекунем киам ай чиза бидонем ба ҳамин хотир бародаро кадоме хоҳишманд аст кадоме чизе мехоҳад куҷои екатеринбурга бибинад дар карантин чӣ ситуатсия мо худмонам натонем рафта бо ягон касароӣ мекунем ё занг мезанем мепурсем ҳам территорияро дӯстони азиз худо ҳаматон нигаҳбон бошад саволтон набошад ҳаматон ба худо